Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ҳаматон хубу тантият ҳастед. Мехостум бигӯям ки дар канали киртоҳои миллим камтарак проблема шидагия дар уҷа видео партофтан натонистум. Ай ҳамин сабаб як ҳафта мешавад ки ман дар канал видео партофтан наметонам ва бениҳоят бисёр либос дар хона ҷамъ шидак. Ба ҳамин хотир ман ирӯз барои шумо чӣ хеле вигода мекунам ки шумо сета паплин мегирен ва чорумша подарок мегирен. Ози ман дар шумо нишон медиҳам кадом паплинҳоро харидорӣ мекунен ва кадомошон в подарок мебиёянд. Бо чӣ гуфтанӣ ҳастам, дар канали Паплин ТВ подписатсия кунен, канали Ман Хидм ҳастай Гулиҷон, дар канали Панҷаи ҳунар подписатсия кунен, Апашка ҳастай, мо дастгирӣ мекунам, наборои моро мемона. Ҳамин номерое ки дар болои экран мебинен, ҳамин қати занг занен, албатта ки ин номерои Ман Хидмай. Ногуфта намонам ки хеле ки шумо медонед, мо курпачаам дорем, ку дигар шаҳрҳо курпачаам равон мекунем. Просто курпачаҳоро ман хона заказ намекунам, ай ҳамун ҷошон бигем прямо ба ҳамун шаҳрҳои шуморо равон мекунам, ки шумода арзон бошад. Доставкаи курпача прямо доставкаш ай 550 рубл сар мешавад. Ҳамун 4 курпачаву 4 болишти пахтакадагӣ ай 550 рубл мешавад доставкаш. Ҳар шаҳр ҳар хел мешавад, но сами дарагоиш вай 1000 рубл мешавад, агар шумо бениҳоят дур бошен. Ай мо ман ҳамин паплиное ки ҳозина шумо дидаистед, ино 1100 рубли ҳастанд. 1100 рубли сета паплини 1100 рубла мехарен ва чорумша падарка мегирен. Бениҳоят лӯитона бисёритон духтаро сирхша гуфтен, ин асиб сирхакша овардем, айни материали турецки овардем ки бениҳоят материалаш ғавси очень плотния, прямо турецкия нормальнишай хубшай. Вот ҳози иноша боша дона ба дона дар шумо нишон медиҳам. Аввалин мехоҳам ки дар бораи ино гап занам. Ино материалҳое ҳастанд ки вай мекунанд барои платиян. Бисёриҳо инора барои платия мегиранд. Нархҳои ино 1100 рубли. Кадоме ки сета ҳамин либосҳо мегирад, чорум штапела ина иҷа падарка мегирад. Ина тигрша бинен чӣ қадар тигри базебай. Бабочкаш ҳам бениҳоят хушрӯй. Ино Прадо ном доранд материалошон, барои куртаву поча нестанд ва барои платияҳои дароз ҳастанд. Луитона чӣ хеле ки медонен, у дафара овардем, бисёриётон дар нарасидак, и дафара сиёҳша заказ накардему, фиолетовиша заказ кардем ҳамхе, баъд сирхша заказ кардем. 1 дона, 2 дона, 3, 4, 5, 6, 7, 6 дона, 6, 7, 8, ай 8та либоси 1100 сима ай любойташ метонен шумо харид кунен. Пас ай ино марҳамат ай кадомеш ки мегирем падарок ба хоҳиши дили хитон. Ман ин нархҳоро барои 3 метрӣ гуфтаистам. Ина материалаш турецки ай тинук нестай, ай у тараф наметова. Ман айшам паплини турецки ай, бибинен чӣ қадar паплинаш хушрӯай. Паплинои турецки бардови светай, и сирх нишон додаистай бардови светай. Ана ино бошанд, агар просто ай ҳамино харидорӣ кардани бошанд, нархҳои ино 900 рублиан. Кадоме ки ай ин 900 рублоҳо 4та бигира, панҷумша падаркаш метиҳам. Ай ино бошад 4та мегирен ай и тараф, панҷумаш барои шумо падарка. 900 рубл як донаш, 3 метрш мисол бигем 900 рубл. Бибинед чӣ қадар и вай нишон додаистай, сирхак нишон додаистай, но и роз ваяй чӣ ном дора, бардови светай, ҳамхе бардови светай ва бисёриётон айне мино суроғ карда биден духтаро овардем. Чӣ ба шумо ҳамин гила намёрем? Ҳамин гила овардем. Бениҳоят ҳамин паплиношон хушрӯ, качествашон беҳад хуб. Мана иш вообще оли ҷаноб омадаги ай материал беҳад хубай. ҳози далш нишонтон метиҳам. То инами рости гили вай зарда, тигри зард барина шумо ай и пара харидорӣ мекунен, ай и тараф вибират мекунен падаркаи хитона. Инамино ҳамашон падарка ҳастанд. Ина иш бениҳоят материалошон материали хубай. Я духтараки дига беҳад амиси вай кард ки апа ай материал биёр. Ина овардем. Бибинен мана инош ҳамхез глакои сафедак дора. Ай и се либоси дига мондаги ай духтаро успед кунен харидорӣ кунен. Ай ина и овардем. Качествоошон беҳад качествои хуб доранд. Айни тиграм боша, ай ҳамин кадоме ки ҳамин наворе ки ҳози ай и са тараф дидаистен, ҳама инора шумо падарка метонен, кадомеш маҳқултонай вибират кунед. Мана и сирхшам ҳастай.
агар ин тарафи 900 сомаш мо 4 та мегирем, панҷимш падарка мебрава. Шумо да панҷимшамо туҳфа мекунем. Манаи дигариш айнаи тигр монда ки як дона мондагия, прямо як дона. Агар да кадоме ки маъқул боша, марҳамат. раҳмат ки бо мо ҳастен, дастгирӣ мекунед духтарако. чӣ хеле ки гуфтум, оптуми розница дорем. Кадоме да оптум дар кор боша, марҳамат. нархи оптумаш бо арзонтар мешавад. боқӣ ҳаматон дар паноҳи Аллоҳ бошед.